40 нафар занони ҳунарманд соҳиби гранти раиси шаҳри Хужанд гардиданд. Субҳи имрӯз санаи 10 ноябр раиси шаҳр маблағҳои пулиро дар вазъияти тантанавӣ ба соҳибонаш супорид. Шарипова Юлдузхон. имрӯз барои ман лаҳзаи фаромӯшношуданӣ, зеро дар қатори дигар ҳунармандон ман гирифтани гранти раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ноил гардидам. ин мукофот маро водор месозад ки дар оянда барои боз ҳам сайқал додани ҳунару ҳунармандӣ кӯшиш ба харҷ медиҳам. тӯли 4 сол эси ман духтаракои маҳалла ҳамсои маҳалларо гирифта тупас қадимаю ҳозира оиладорӣ рӯзғордорӣ меомӯзонам. дар якчанд озмунҳо иштирок карда соҳиби диплому ҷоизаҳо гаштам. тасмим гирифтам ки ҳамин касби худамро давом дода ба духтаракои хонашин ҳамчун роҳбар меомӯзонам. ман хеле хушҳол ҳастам ки маро қадрдонӣ мекунанд. соҳиби грант гаштам. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода таъкид дошт ки бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори Суроғи ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида истодааст. ҳамчунин афзуд ки масъалаи бо кори доимӣ таъмин намудани занон дар меҳвари сиёсати имрӯзаи ҳукумати мамлакат қарор дорад. ӯ иброз дошт ки имрӯз дар ҳамаи корхонаву муассисаҳои давлативу хусусӣ занон кор ва фаъолият дошта саҳми хишро дар пешпурди сиёсати мамлакат гузошта истодаанд. ҳамчунин таъкид гардид ки соли равон 2 нафар занони шаҳр соҳиби гранти президенти мамлакат ва 6 нафар соҳиби гранти раиси вилояти Суғд гардиданд. дар шаҳри Хуҷанд ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ҳамасола грантҳои раиси шаҳр барои бонувони ҳунарманди шаҳр таъсис дода шуда. соли ҷорӣ низ қарори раиси шаҳр бо мақсади дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва эҷодкор ки баҳри фароҳам овардани ҷойҳои кор таъмин намудани занону духтарон дастгирии рушди ҳунарҳои дастӣ ва меҳнати хонагӣ ба тавсил расидааст. дар ин радиф 40 нафар занони соҳибкор ҳунарманду эҷодкор тибқи хулоса ва қарори ҳайати комиссияи грантӣ соҳиби гранти раиси шаҳр аз ҷумла 5 грант дар ҳаҷми 8000 сомонӣ, 10 грант дар ҳаҷми 5000 сомонӣ ва 25 грант дар ҳаҷми 3000 сомонӣ гардиданд. ҳамасола тибқи қарори раиси шаҳри Хуҷанд ҷиҳати дастгирии фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва эҷодкор гранти раиси шаҳр ҷудо мегардад. дар соли ҷорӣ зиёда аз 60 нафар занони бонувони ҳунарманди шаҳри Хуҷанд барои соҳиб гардидани гранти мазкур лоиҳаҳои худро пешниҳод намуданд ки аз он 40 нафарашон сазовори маблағи пулӣ аз 3 то 8 ҳазор сомонӣ гардиданд. мақсад аз таъсис додани грантҳои раиси шаҳр аз он иборат аст ки имрӯз занону бонувони мо тавонанд ки дар хонаҳои худ бо шуғли дӯстдошта машғул шаванд, шогирдонро тарбия намоянд ва ба ин восита бюджети оилавии худро ғанӣ гардонанд. бояд гуфт ки маблағи гранти раиси шаҳри Хуҷанд барои занони ҳунарманд ҳамасола зиёд гардида дар соли равон ба 165 000 сомонӣ расидааст. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.